Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хушомадед ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман подписатсия кардистен, шуморам хушомадед, дӯстони азизам. Иҷода бошад, тарзи тайёр намудани пирожни тарталета пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Аввал заварнои крема тайёр кардагиам. Маҳсулот барои имрӯза заварнои кремон бошад: 3 зардии тухм дар кора, 500 грамм шир, 200 грамм шакар дар кора, 1 пачка ванилин, 2 қошуқ кукурузни крахмал дар кора, 2,5 қошуқ орд дар кора. Ин ҳамиҷа ҳамаша хушрӯ нишон додагиам. Тамошо кунед. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон, ки канали мана интихоб карден, тамошо мекунед, суханҳои беҳтарин менависен. Ай ҳамаи шумо миннатдорум, апаҷону хоҳарҷонои ман. Ҳаматонро дӯст медорам аз барои Аллоҳ. Ҳаматон беҳтаринед. Бовар кунед, 1 ҳафта шуд видео напартофтам. Акӯ намедонам ин видеом чанд қа просмотр мегирад, ба хотире ки бояд тез ҳами 3-4 рӯзда видео партоӣ, ба хотири просмотр нақс шудан. Акӯ намедонам, 1 ҳафта шуд видео накардам. Ай сабабе ки 2 та тӯй шудагиай да ҳами ҷомон қишлоқ монда, закаси пухтупаз гирифтагиам. Якди дигаш ҳоли то рӯзи ҷумъашанбеяй, 1 ҳафти дига пухтупаз мекунам ҳоли. Хай бо 2-3 закаси дига ҳастай. Кӯшиш мекунам ки хай дар байни ҳамино бо ягонта навор карда баҳри шумо монам. Не ки ай барои ки ҳамаи шумо интизори видеои манед, навистен ки влоги навта интизорум. Бо ба хотири шумо ай пухтупазом хай кам партофтам, ки агар мана ёд карда бошед, хай бинед ки ман вақтам камтараю закас гирифтагиам. Не ки бо шуморо фаромӯш накардам. Суратакҳои пухтупазома кам хай то тонистагима партофтам. Бо бовар кунед, ҳамихе Тоҷикистонда гриппҳои безеби омадагиае, ки ҳама оилавӣ 1 ҳафта шуд грипп хованд. Кӯдако, калоно ҳамамон касал шудагием. Овозамон гирифтагӣ, ба қиртиқ дард, ҳам хеле дард. Хай манам бо касалам, не ки хай ҳамин модар мардум хиёл мекунам, касалам боша бояд кӯшиш куна ки барои фарзандош ҳамавақт чихелай хай хӯроки гарм паза, хонаводара тоза нигоҳ дора, ки хай кӯдако чихелан охе вақти грипп шудан ҳамашон нозик мешаванд да. Ба ҳам хотир бо ман мақсад касалма нигоҳ накарда. Хестам закас доштам, закасома кардам, корубори хона. Бо ман ина камакак вақт ёфтаму инҷа шиштум барои шумо бо хай наворакма монтаж кардам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳаматонро мегӯям ки дӯст медорам. Ранги як оила шудагием мо. Ина иҷа бошад чӣ хеле ки диден заварнои крема нишон додам, тарзи тайёр карданашо. Дар видеои ман хай бисёре заварнои крем барои торти Наполеон, торти медовӣ ҳаминода ҳамашонда заварнои крем тайёр мекунам, нишон медиҳам ку. Ин ҳаминам ҳамхе картофлини кукурузкати тайёр кардаги будам. Ҳардофт икара кукурузни крахмалкати тайёр кардем, ба хотире ки иҷа крем тайёр мекунем. Барои ҳамин болои тарталета гул мондан бояд ҳами кукурузни крахмалкати кунӣ нақс дарай да, гулҳои хушрӯ мебиёяд. Иҷода бошад, тестаи тарталета тайёр кардастам. Тамошо кунед. 350 грамм орд дар кора, 100 грамм сахарни пудра дар кора, 1 пачка шедрай лета дар кора, 2 дона тухм дар кора, 10 грамм разрыхлитель дар кора. Ба сахтакак хай мешӯремша. Иҷа ба 2 дона тухм гуфтагиам, 1 дона тухма сафедишкати андозену, 1 донаи тухма сафедиша гирен, фақат зардиша андозен. Ҳамиҷа хай нишон додагиам. Апаҷону хоҳарҷоно, ҳамаи влогомда гап мезанам ки ман чӣ пухтупазе ки монам, ягон секрет байни ману шумода неста. Чизе ки ҳастай ҳамаро шумода хушрӯ карда мефаҳмонаму мемонам. Бисёри духтаракҳо ватсап да номерома гирифта менависанд, суратҳои пухтупазошона партофтаистиянд ки апаҷон группа кушоед, ин пухтупазои мо, ай рецептҳои шумо кардем. Ҳам қадар дуо метиҳанд падар модарам да. Ба худо бовар кунед, ҳамихе духтаракҳои нағзанд. Хай чӣ хела ай ҳамин падар модарам да бо ҳамин влогом да дуо метиҳанд, ҳамихе хурсанд мешавам. Хай ин дунё ду рӯзае, ҳамин кӯшиш кардан дар кор, ки ҳаққа гуфтан дар кор, чӣ дар кор дурӯғ гуфтан. Ман ҳамихе духтари мақсад ҳамихе ҳастам, ки дурӯғ гуфтана нағз намебинам якумуш. Дуюмуш мехоҳам, ки ҳамун одаме ки ай ман чизе ёд мегирад, мада раҳмат гӯяд, нагӯяд ки мақсад ин чизе ки мо мехарем, маҳсулоте ки мо мехарем, мада мақсад дурӯғ гуфтаю маҳсулоташ безеб шавад, пухтупазаш безеб рояд. Чӣ дар кор? Апаҷоное ки биромадагиен ман да ватсап да пухтупаза ётиен мегӯянд, хай ман кӯшиш мекунам то тонистагима ётиемтона. Курс кушо гуфтестен, хай насиб карда боша курс кушоданиам, ҳоли хай корома кунам, закасома кунам, камтар гармиё шава. Ҳозир наметавонам ин хуне ки ёда. Кухни ман ба хай калон 8 метра кухни дорам. Хунукай вай ай параи хонам ки ҳасте хунукай.
ба ҳамин хотир хай то тонистагӣ ман барои шумо навор мекунам. Не ки наворома ҳамаша 100% ба дили пур гирифта тайёр кунед апаҷону хоҳарҷонои ман. Иҷа боша ҳамаи маҳсулотакоша хай андохтум. Инам хе сахти бадам нашӯрену сустаки бадам нашӯрен. Ҳам хе нормал нишӯрен. Чӣ қадар тесташ резонак мебиеда песочни тестаи. Ҳам чӣ қадар тарталитош бовар кунед ба маза омадагия. Ҳамон одаме ки заказ кардаги будан бовар кунед хай навистанд, занг задан, ҳазор боро раҳмат гуфтанд. И қадар чизои бамаза пухтимуда розӣ шиданда айм пухтупазуи ман. ассалому алайкум дӯстони азиз, апа хоҳарон ва модарони меҳрубон. Имрӯз хостам шуморо ба ширкати Атоми ба кор даъват кунам. Дар ширкати Атоми бениҳоят кор осон аст. Бали шахси худ намесозад. Ҳамагӣ дар як сол 2 маротиба харид кун. таги дасти худ 2 нафара аъзо карда корро ба пеш мебарӣ. дар ширкати Атоми худкору фаъолият карда ба маошҳои хуб баромадам. ширкати Атоми корейская косметика буда бениҳоят витаминҳои бой дошта ва ба бисёр бемориҳо шифо бахшидааст. ширкати Атоми бо маҳсулотҳои бо сифати худ дар Европа машҳур гашт. ногуфта намонам дӯстони азиз, дар ин ширкат зиёда аз 10-11 ҳазор занҳои тоҷику ӯзбек, аз он ҷумла мардҳо кору фаъолият карда ба зинаҳои баланд баромада соҳиби маошҳои хуб гаштанд. пас биёд дӯстони азиз ҳамкорӣ кунем. барои маълумоти пурра пас дӯстони азиз занги телефонии шуморо интизорам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, кадомитон кор карданиен ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. Беҳтаринан хоҳарҷонмо. Иҷа боша чӣ хеле ки диден сливки шантипак истифода бурдагиём. Беҳтарин крем анами кремаи да Тоҷикистон. Бисёри духтаро савол метиҳанд, духтарако ҷои ҳами вайда ҳастай, магазинои кондитерида ба вайда ҳастай, ҷилода ҳастай, ай ҳамаи ҷо ёфта мешава. Ман ҳами креми шантипака дар Россия истифода мебурдум. Пухтупаз да уҷа заказ мегирифтем. Иҷа омадум хай да инҷаям ёфтум, не ки креми беҳтаринай. Иҷа чӣ хеле ки мебинен ҳамо тестаи тарталита шӯрида монда будум, камтар дам додуму баъд гирифта инами 2 қисмкатӣ тақсим мекунем. баъди тунук кардан ба ҳамо формучкаҳои ҳами оҳанида гирифта дар пуштакушон мемонем кулула кулула буридаю барои ҳами вайш қолабуш гум нашуданаш якти дига ай дуруни ҳамо қолаби мондагимон мемонем. Тарталетако ха хушрӯ мебиён. Иҷа 2 намуд хай тайёр кардам. Иҷа хай саросематар будум, кам-кам ҷоҳоша навор кардагӣ нестам ба фикром. барои чӣ ки иҷа ҳам пахлава пухтагиём дар як рӯз светои хай Тоҷикистонам медонем ки ҳами 1,5-2 соат свет метиҳанд. ба ҳамин хотир то тонистагӣ ман инҷа ба як телефонам навор кардам, зарядаш мурдаг. Ина иҷа боша дигари телефонам кати навор кардаги будам, камтар хиратар омада идиюм телефонам. ба ҳамин хотир хай намедонам влогам ториктар омада боша. Хай бахшиш апаҷону хоҳарҷонои ман. Хатто тонистагӣ ман барои шумо навор кардагим. Не ки тамошо кунед мефаҳмед ҳамаакша. Ай ҳудаш мебурен, пухтупазшам мекунен, иншоалло тайёр карданашам ёд мегирен. Инам инҷа нишон додагим. Хай ман кӯшиш мекунам ёдтим донам. Ин иҷа боша дуюм намудша. Инам хай дадирна қолабако гирифтум. дуюм намудшам ҳам хай дадири қолабак тунук кардагиму виликакати хай чуқурак кардаму инам хай дар духовка пухта гирифтум. Иҷа баъд дар духовка мондум, сирхак шуд ки светом мурдак. баъди мурдани свето хай мондум истода дар ин духовка. Саҳар шуд, ба саҳар гирифтум. Инам хай дар қолабако хай гирифта нишон додагиём. гирифтанашам осонака хушрӯ начаспидам. Иҷа боша крем тайёр карда истам. ҳамо креми заварное ки тайёр карда будум. ҳамуна камтар миксер кати мезанем. баъд креми шантипак ки тайёр кардагиём ай ҳава иқа андохта якҷоя мекунем. баъд якҷоя кардан бо мегирем миксер кати лад мезанем ша. креми мо тайёр мешавад. Не ки беҳтарин крема духтаро тайёр кунед, пушаймон намешавен. барои гул монданашам чӣ қадар хушрӯя. ҳам тарталитора ҳам хе бамаззаи мулоима кардагиайда. Ина бинед крем чӣ хел сахти хушрӯ тайёр шуд. иҷа боша дар даруни ҳамин тарталитои тайёр кардагимон бошад чӣ мевае хоҳен хай монед шумо дошта бошен. Иҷа ман ба хотире ки чӣ қадар мулоима ки резонака ин бо хай банана мондум аҷоиб буд. ҳам хе мегазӣ мерезад. ба ҳам хотир ман банан мондум. банан хай камтар хеле сочнитарай ку тез ҳами пухтупаза хеле питат мекунона. Инам ҷа ман хай гул монда истам. тарзи гулмонишам бинед хай осонакай хушрӯ карда ҳамаакша гул мондум хай. баъди гул монда шуданаш боша ба мевакати украшат кардам. шумоям метонен чӣ намуд мевае ки дорен анам хай украшат кунен. гулоша бинен хай апаҷону хоҳарҷонои ман чӣ хел хушрӯ ранги мегӣ. ҳами зифир тайёр карда гулои зифир кати тайёр мекунем ки анам хеле шидагиай. креми беҳтаринай тайёр кунен. иншоалло пушаймон намешавен. иҷа боша тарталито ҳамаакш тайёр шуданд. 3 паднос шудагӣ буд хай. Якташа куда карда будум. инош хай заказ буд. иҷа боша навора ба анҷом мерасонам. хайр апаҷону хоҳарҷонои ман то навори оянда худо нигаҳбонтон бошад.